салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. тамошобинон, ҳамватанон, ғарибашҳо. Як масъалаи доғи рӯз аст. ҳозир айни ҳол мехостум як камтар суҳбат кунам. Бораги чанд бор хеле ҳам проблема шида буд. Мехостум суҳбат кунам. Дигар ҳаму бигем гармӣ масъала хунук мешид дигар намефурид. Ҳозир айни ҳол гармай мехостум ки суҳбат бикунам. масъалаи муҳим, ҳама бисёртар муҳим чӣ масъалае? масъалаи чиптаҳои самти Душанбе ба Русия. Душанбе ба самти Русия. масъала ҳамин муҳим стодам ки дар Тоҷикистон ҳам билета қимат кардагиян, нархи билетои самолетора ай 2,5 то 3,000 овардагиянаш. иёра хеле нархора. ҳукумати Тоҷикистон ба нархора мемона. ё монополия кардан, оз ширкати Тоҷик Air барашон лагат кардан, дафт кардан. оз Сомон Air мондага, Сомон Air экстрабарои ки экстрабачаи умалияй и муфлис намешава ҳеҷ вақт. талко муфлис намешава. Чизе ки ба ҳама рабт ба авлоди Эмомалӣ ба кӯдакои Эмомалӣ дора, ҳеҷ вақт муфлис намешава. ӯ Тоҷик Air муфлис мешава. барои ки чиз давлатияй. баъд ҷои шармоварае ки бора як разбор мекунем, оли як масъала масъалаи Тоҷик Air суҳбат мекунем иншаалло. масъала фақат ҳамун билетора бикапем. масъалаи билето то 3,000 хезондагиян, ҳамиё чанд бор конфликт мешавад байни Тоҷикистону Русия. мо мо там мекунем. охир ҳамин мегӯянд аввал бин ҷои худ, баъд мо пои худ. баъд охир ту Эмомалӣ дар пеши Путин як қурбақаите. шатақат бизана, қалпоқи сарат мепара. некем ё як тема мекардам да карочи. ҳамин темаошон қади. сабаби ки конфликтое ки байни Тоҷикистон Русия буд, компанияи Русия Тоҷикистон буд барои ҳавопаймо, фақат барои нарх буд. дига ягон паритети анакада тарафа қоидара вайрон кард, такад руша сиё кард. интервюшо ма тамошо карда будам, фақат масъалаи пул буд. ҳамун шабу рӯзе ки позо тирамо ҷанг шидаги буд, байнашон конфликт шидаги буд, барои компанияи ширкати компания Ямал Ямал намонданаш парвоз кунад, хуҷанда парвоз мекунад, намонданаш. ҳамин компания билет дар ҳамин компания да аз самти ҳамун фурудгоҳи Ямал ба Душанбе 7,000 рубл буд. валлоҳи аълам тамошо кардаги будам, валлоҳи рӯтесам 7,000 рубл буд. компанияи Тоҷик Air дидам 12,000 рубл, Сомон Air дидам 14,000 рубл. 12 чанд, уш 14 чанд, иш 7 чанд, хай фарқ мекард. 14, 12 и 7,000 рубл. ана ҳамин проблема, мушкили ана ҳамин буд ки ё конфликт шудан байнашон ки нарха бибардора, хеле мекуни, ҳама ай ширката мехара. ягон зарра, ягон птснкаку инами ҳукумати Тоҷикистон дар ҳамин миллат ку раҳм надора. валлоҳи қасам ин птн ку раҳм надора. барош фарқ надора ки ту чихе мекуни, намекуни. ода пофигай мегӯяд намози сезон шидагиай, зада мирда Россия мерава. бардор нарха буфураш нафураш мехара. поюсиам айхичон гирифтагиян, самолётшам айхичонай, унушчошам айхичонай. неке ма аба муҳоҷиро як совети хуб метем ки инами чоре ки мекуни намекуни ку ба валлоҳи қасам аям компания урусо бихаре билетотуна. бире онашо бар ай Қазоқистон, Узбекистон. ёрушнаси мега шайтони лаъини мардуди марҷуми оқи падараниё. тамоман дар шумо раҳм намекунанд. аввалиш ин ки бигире ҷарасшуна бурӯре охи. лохтон кардагиян, нima лохтон кардагиян. ба ҷое ки аслан бояд ки бепул бигиран баранд. муҳоҷиро бепул бигиран баранд. мо дар даи ғарбӣ меём хар воре кор мекунем, оҷа мехран кайф молика давлат зида хурда хоб бо нархи самолето чанд қай буфарашон мебардоранд. ба сезон нигоҳ мекунанд ки ҳам мардум бисёра фаҳмихӣ мекунанд. ё на танҳо ира, ҳама ё ма дар бозор чанд сол кор кардагиам, инам тарафи инами Турсия, Хитой ёрамон хеле мекунанд. ӯ дигар хи сезон мекунанд. ӯ сезонашон чӣ хеле пеши ид, пеши соли нав мардум борда бисёр мераванд, меоянд ку нарха мебардора як баробар боло. $500 боша ку $1,000 мекунанд. ба валлоҳ қасам ин фақат барои кисаи худчона ку ягон зарра да тоҷик раҳм надоранд. барои ё пофигай тоҷик чия охи нами хар воре кор куна. инам хел мардама ку
اینم خیلی استفاده میکنن یگم ضرر نمیترسن سبب اصلیشون این بود این گپایی که من میگم این گپای من هیچ که گفتن نمیتونه یگم روزنامه‌نگار یگم مجله یگم توش گفتن نمیتونه که سبب اصلی چیه خیلی نمیخوام خمش کنم میگن اما تحلیلگرم تحلیلش میکنم که برای چی قیمته باقی سلامت سربلند باشین این ویدیو رو هم خیلی یا لایک چک بمونی و خیلی مردم تماشاش کنن که ببینن که بفهمن که سبب اساسیش چیه برای چی میبردارن کنفلیکتی که بین روسیه و تاجیکستان بود با کدام سبب بود هیچی تاجیک‌ها هیچ حساب نمیکنن ولی با درباره خاک تموز زیاد بد میشوه پناهتون بخدا انشالله که بعد دیگه شب با عدل ویدیو میکنیم یا ویدیو الوهیده سلام علیکم و رحمت الله